ассалому алайкум бардруи азиз, ҳама каса созаи тинҷен саломатиётон хубай вақтотон хушай. имрӯз 15 ноябри соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 106 сомонӣ. подписчикои саудотиҷе ва мухлисои бачаи ачкидор ҳама каса дига созен тинҷену хи зинда бошен. дар имрӯза видео мошинҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мо дароӣ кардам бардруи азиз. ҳозир барои шуморо нархҳошона гап мезанем. фақат шумо бардруи азиз дар видео лайк монен, дар канал подписатсия кунен. ҳамин канал ягон рӯз мошина, хонаҳа ё квартира мехарен. дар канал бардруи азиз подписатсия кунен ки ки ман видеои нав кардам телефони шумода мерава. видеои имрӯзаро то охиша тамошо кунен бардруи азиз. хонаҳои арзон, квартираҳои арзон, гарени бисёрайне ки рафтем ака. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, компания яке рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам бардруи азиз. ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин ай дӯстони азиз. и яка мақсад хеле шид ки да ҳами кор ай дӯстони азиз одами хубай муомила мекуна. нархи граница бардруи азиз гарени арзон шудагиай. фақат шумо бардруи азиз ҳами рақамҳо да занг бизанен. да ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. нархи граница гарени арзон шудаги дӯстони азиз. занг бизанем мегӯянд ки номероро ай канали Саудо ТЖ гирифтам ба шумо скидка мекуна. нархи мошини хонаҳо да харидор набошӣ, харидор мешавӣ. бардруи азиз, Toyota Corolla 1 бо диққат гӯш кунед ки Toyota Corolla 1 бе перекидка солаш 2006 сӯзишвориш бензин бардруи азиз, моторош 1.5 сӯзишвориш бензин, гарени экономични мошин, коробкаш автомат ай дӯстони азиз, ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунам, балонош на панавай, балонош ана мисол пачка бидай. хадавоиш мега 100% чухолои нав задагӣ, ҳоз мисол дирни салона бо видео мекунад, чухолои пачка задагӣ дӯстони азиз, хадавоиш 100% тупай. дарош электропакетай, мотор коробка мега 100% ай дӯстони азиз, ана фарои ксенон задагӣ, ай фарои ксенон задагӣ ай дӯстони азиз. ҳами шава ранги рӯз мебинед дӯстони азиз, краскаша мисол навай дидесен охи ягон камбудӣ надора. бардруи азиз, мошин қарор доштаед дар шаҳри Бохтар пеши Нақ Қурғонтепа. нархи мошина 68 000 сомонӣ мега. нархи зурайне ки дӯстони азиз 68 000 сомонӣ. ҳарди рақамҳошда WhatsApp дорад дӯстони азиз. занг бизанем бигӯянд ки номероро ай канали Саудо ТЖ гирифтам ба шумо арзон мекуна. тамошо кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. як хонаи арзони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунем бардруи азиз. хонара нархша нигоҳ кӯхи, хеле нархи навора фақат дар ҳамин канали Саудо ТЖ мебинен. барои ҳамун вақт шуморо намегира подписатсия кунен. бардруи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ, пешина Калхозобод, ҷамоати деҳоти Фрунзе, деҳаи Иттифоқ. 8 сотиқ заминаи 4 дархонаи фасони хушрӯкардагӣ, як магазинам дора. 8 сотиқ замин, 4 дархона бардруи азиз, як магазинам доштай. ову свеч мега ҳастай, 14 тонаҳа ҳавз дора, ҳуҷҷатош 100%. ошхона баня ҳоҷатхонарам дорад дӯстони азиз, гирди хона маҳкам кардагӣ чӣ хеле ки дастурат дидесен. хонаи фасони хушрӯ дӯстони азиз, касе ки мисол аз Калхозободен, марҳамат бо диққат гӯш кунед. нархи хонара 100 000 сомонӣ мега. 100 000 сомонӣ. да ин рақамҳо бардруи азиз WhatsApp ҳам дора. марҳамат занг бизанед. бардруи азиз, як мошини Мерседес гап мезанем, баъд хона ва квартираҳо да мегзарем. Мерседес бардруи азиз, гарени састаянеш зурай, бо диққат гӯш кунед, маълумот ча гап мезанам. Мерседес бардруи азиз S-класс соли баромадаш 1994 сӯзишвориш бензин ва гази Евро 4 доштай, моторош 1.8 дӯстони азиз, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, краскаш навзадагӣ, 4 балони навзадагӣ, ҳуҷҷатош 1 сола дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтем краскаш нав, 4 балони нав, ҳуҷҷатош 1 сола, 4 дар электропакет, люк дора барои осмона дидан, чухолои навзадагӣ дӯстони азиз, фарора дидесен.
фарои ксенон задагӣ 6 сол шид ки як даст гаштагӣ айсуни азиз мақсад мошин ҳар даста нестай 6 сол шид ки як одам ҳаиш карди сайдсуни азиз мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар нархи мошина 45000 сомонӣ мега срочни бардруи азиз пул дар корш будай 45000 сомонӣ дар ин рақамҳо бардруи азиз соҳибаш гуфта ки ватсапам дорам барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. форат ки ҳами видеои саудотиҷи тида брава дар канал подписатсия ки бардруи азиз як хонаи арзони дига аз шаҳри ваҳдат гап мезанем бо диққат гӯш кунед телевизора пастар кунед хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат деҳаи сими ганҷ 6 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хишрӯ кардагӣ ремонти хонаҳо миёна айдсуни азиз кухни баният дар друн шай падвалам дора мисол барои ягон банка ягон чӣ мондан об свич ҳаста бардруи азиз дарвозаи хишрӯ задагӣ буда ҳуҷҷатҳои хона 100% айдсуни азиз гирди хона маҳкамаи бардруи азиз дарвозарам дора чихеле ки гуфтем нархи хонара 215000 сомонӣ гуфтак бугӯ 215000 сомонӣ бардруи азиз дар ин рақамҳо телеграмам дора занг бизанед маълумоти бештара бигирен хонаи фасони хишрӯ будаине ки бардруи азиз мегзарем ба як трактори фурӯшӣ бардруи азиз гарени беҳтарин айне ки нархи опелда ту метавонӣ ки трактор бихарӣ ва кори бори хоҷагира пеш бибарӣ қатиш бардруи азиз мини комбайнам дора и хеле скидка ягон ҷуда нест и хеле скидкара канали саудо теҷеда мебинен бо диққат гӯш кунед трактори фурӯшӣ Т40 ана сӯзишвории салака моторш 100% коробкаш 100% ай мегадсуни азиз ай ҷош завадид мешава мақсад айми ҷош кокс мета ҳуҷҷат мақсад тамом шудагӣ ай тамом мақсад ҳуҷҷатҳош тамом шудагӣ балоно 60% мини комбайн айонсуни азиз қатиш падарка бардруи азиз қарор дорад дар ноҳияи Балҷувон ҳамин трактор дар ноҳияи Балҷувон қарор дошта нархша 28000 сомонӣ мега марҳамат занг бизанед. акаҷони ма паҷони ма аз шаҳри душанбе квартира дорӣ не ки намедонӣ ки ки да фурӯшӣ ягон ҷуда нагӯ ҳеҷ када нагӯ ин ҳами акада срочни занг биза ҳами ака квартира харай бо диққат гӯш кунед як акада аз шаҳри душанбе духонага квартира дар корай то 200-220 сомона мехара сумшон тайёр айдсуни азиз касе ки мисол ҳамин нарх да квартира дорен срочно ҳами акада занг бизанед номерои телефонаш номерои расияй дар ин рақамҳо ватсапам дора духонага квартира дар кораша бардруи азиз бори дигар такрор мекунам ки 200-220 сомонда мақсад ҳамин қада мехара сумаш тайёрай. бисёри бардуру апашкоҳои Россия менависанд ки айми шаҳри Бохтар ягон квартираи арзон бимон бардруи азиз марҳамат гӯш кунед касе ки ана хона надора худованд соҳиби хонаш куна бардруи азиз квартира дар шаҳри Бохтар кӯчаи Айнӣ яъне ки Зубнойда қарор дора мега як хонага квартира дар 2 этаж қарор дора 35 квадрат айдсуни азиз кӯчаи Айнӣ домои пешна квартира ремонт дошта соҳиби хона маълумот додия ки ремонти хуб аст мега на кухниш дар балкон айдсуни азиз ҳамаш мақсад шароитош хуб будай ана ба чиза чораш фурӯхта мешавад нархиш 220000 сомонӣ харидорои аниқ бардруи азиз числаи видеоро нигоҳ кунед барвақттар боша баъд занг бизанед ҳамин подписатсия кунед бардруи азиз видеои ма шумо дамерава барои ҳам мақсад числаи видеоро як хелак мегӯям ки нигоҳ кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. олиам видеои мара тамошо кардеси 8 миллиона ки тамошо кардеси ку комментарияда бинависен бардруи азиз квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода 4 микрорайон як хонага квартира дар 7 этаж қарор дорад 46 квадратни метрай соҳиби квартира маълумот додия ки срочна фурӯшӣ дар 4 микрорайон цуни азиз як хонага 7 этаж 46 квадрат чихеле ки гуфтем доми новостройка квартира мисол евроремонти фасон шудаги цуни азиз чихеле ки дидесен ана термес кондитсионер ана бардруи азиз ҳам хеле чизо мисол меистодай
мактаб, садиқ, бозор, бассейн, аптека наздик бидаед. ҷош беҳад ҷойи хуб аст. дӯстони азиз, нархша 235 000 сомонӣ мега. марҳамат, занг бизанед. ханам хеле бачаё чай ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза апашгоҳ хай шумо ҳам ҳастен ку тамошо кардесен, зинда бошен. раҳмат барои дастгиритон. бардруи азиз, шумо ҳам раҳмат мегӯм барои дастгиритон ки дар комментария фикрҳои беҳтаринтон менависен. бардруи азиз, дар канал бори дигар повтор мекунам ки такрор мекунам ки подписатсия кунен. рӯз як комментария данависен ки якай савдотиҷе чӣ ба дер видео мепартоихта гирифтай чӣ? бардруи азиз, мо худмона нагирифтем. агар подписатсия кунен ку ман ки видео партом телефони шумо да мерава. амин бардруи азиз, подписатсияра ҷиқиден, як бор дига повтор мекунам, яъне ки амин подписатсияра ҷиқиден, зангулачара бологӣ дамонен, тамом. ки ман видео кардам, мисол телефони шумо да мерава. бардруи азиз, дар охири видеоя додарак яонем шароитотон боша, имконият боша, ягон сомонӣ, ягон рублӣ ёрдамаш кунем барои дорувош. дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш аз зону поёнтар бардро почаш аввал сирх шида, баъди сирх шидан сиёҳ шида. Дига илоҷиш нашида, дидан ки мисол почаш сиёҳ шида, почаш аз зону камтар болотар баридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхона бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд, гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ, ана ягон рублӣ мисол ёрдамаш кунен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.